ассалому алайкум бародарои азиз, хушомадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза гап мезанем дар бораи 12 мошини фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияи кишвар. мошинои беҳтаринанд, нархҳои дастрасан. боварӣ дорам ҳар яки шумода маҳқул мешавад. хечбекҳои арзон айдаи навор бародарон то охира тамошо кунед то аз нарху наворои мошинои имрӯза бохабар шавед. дӯстони азиз, касоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо ба реклама гузоранд, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. ба мо равон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. ҳатман раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон дӯстон. ва навори имрӯзаро мо боша сар мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл 154 сомонӣ тоҷикӣ. рафтем. эълонҳои имрӯзаро сар мекунем. Якум мошини фурӯши мо ҳаст BMW 5 серия S, соли барориш 1998. кузофи седан, ранг бошад сафед, мотор W5, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин гуфтаи коробка, мотор 100%, документош 1 сола ҳастаи 4 баллони нав дорад. Multi-rule, stop start, автопилот, кожни салон, обогрев сиденё. мошин гуфтаи тенҷа, ягон камбудӣ надорад. фавран мефурӯшем. қарор дорам мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон. нархша бошад гуфтеса 31000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 200000 рубл. харидори aniq бошад савдо мешавад. алиш ҳам мешавад. барои маълумоти бештар дарёфт кардан бародарон ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед. вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. дуюм мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1995, кузофи хетчбек, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародарон. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе. нархша бошад гуфтестай 22000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 142000 рубл. харидори aniq бошад гуфтай ба рақамҳои дар рӯи экран занг занад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештар дарёфт кардан занг занед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкгузориро фаромӯш намекунем дӯстон ва мо боша мезанем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯши мо ҳаст Opel Vectra B, соли барориш 1996, кузофи седан, ранг бошад сурх, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор гирифтай, таъмирталаб нестай, карочи 100% ҳамаш. моторш простоя, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорам мошини мо дар ноҳияи Аш бародаро. нархша бошад гуфтестай 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 129000 рубл. харидори конкрет набошад гуфтай арзон мешавад. марҳамат, занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1994, кузофи хетчбек, ранг бошад сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад гуфтай краскаш полни радноя, 4 баллони нав дора, акклиматор навай, мотор 16 простой гуфтай 100%. мошин як дастгаштагиай фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон. нархша бошад гуфтестай 26000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 167000 рубл. харидори aniq бошад гуфтай савдо мешавад фақат дар пеши мошин. марҳамат, барои маълумоти бештар дарёфт кардан бародарон ба рақамҳои дар рӯи экран дода занг занед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1995, кузофи хетчбек, ранг бошад сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин гуфтай задагӣ пусидагӣ надорад, чашкиёш созай, моторш кати хатавоиш созай, баллоношам созай. фақат мегирӣ мошина ҳай мекунед. краскаш камтарак безеб шидагай, савдо мешавад гуфтай фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон. нархи мошина бошад гуфтестай
25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 161000 рубл харидори аниқ боша савдо мешавад. гуфта савдо дар пеши мошин. барои маълумоти бештар дарёфт кардан марҳамат занг занед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дӯстон дарёфт кунед. ва ногуфта намуда ки шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд ва мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон бародаро ва мо мегзарем ба эълони навбатӣ. шашум мошини фурӯшӣ ҳаст Hyundai Nexia соли барориш 1996 кузофи седан ранг бошад сафед, мотори 1.6 сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. мошин гуфта 1 сол документ дорад, ҳама ҷур 100%, мотор, коробка ходовош ягон камбудӣ надорад, фақат мошина мешини ҳай мекунӣ. мошин гуфта ба таърифа ҳастай. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон нархша бошад гуфтаистай 14500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 93000 рубл. харидори конкрет набошад гуфта арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародарон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. ҳафтум мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1997 кузофи универсал, мотори 1.6 сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документош 1 сола ҳастай. мотора гуфта вагон нав установка кардагим, 4 баллони нав дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон нархша бошад гуфтаистай 29500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 190000 рубл. харидори аниқ бошад савдо мешавад. савдо фақат дар пеши мошин. барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародарон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии мо ҳаст ВАЗ 2106 соли барориш 1996 кузофи седан ранг бошад кабуд, мотори 1.7 сӯзишворӣ бошад бензин, коробка механика. мошин 100% аючот синемат кардагай, мотор нива 213 дагай, тонировка 5 моҳи дида дорад, коробка 5 тагай. мошин полник кават кардагай, магнитофон, колонка, самбуфер дорад, задаги пусидагӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон нархша бошад гуфтаистай 16500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 106000 рубл. харидори аниқ бошад савдо мешавад. барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран да занг занед дӯстон ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшии мо ҳаст ВАЗ 2110 соли барориш 2004 кузофи седан ранг бошад коричневый, мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Кӯлоҳ бародарон нархша бошад гуфтаистай 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 77000 рубл. харидори аниқ бошад гуфта алиш мешавад ба ягон мошин. вариантҳо бошад пешниҳод кунед. барои маълумоти бештар дарёфт кардан бародарон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, нархгузорӣ кунед ва мошина харидорӣ кунед. даҳум мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Leganzi соли барориш 1998 кузофи седан ранг бошад сафед, мотор 1.8 сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. мошин гуфта 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 электропакет дорад, сентр замок. мотор гуфта камтар кор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Хуҷанд бародаро. нархи мошина бошад гуфтаистай 6000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 38000 рубл. харидори аниқ бошад марҳамат гуфта занг занед. марҳамат бародарои мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед, мошина нархгузорӣ кунед ва харидорӣ кунед. 11 мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1997 кузофи хетчбек ранг бошад сурх, мотори 1.6 сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 2 электропакет дорад, лук дорад, мотор 1.6 простой аст, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе, нархша бошад гуфтаистай бародар 27500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 177000 рубл. харидори аниқ бошад савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан бародарон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
12 мошини фурӯшӣ ҳаст Mercedes-Benz V124 соли барориш 1990. кузуфи седан, ранг боша мокри асфалт, мотор ДВС, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад гуфтае, маълумоти бештар нависондагӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад гуфтае, қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро нақша бошад гуфтае 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 96000 рубл. Харидор яъне бошад савдо мешавад гуфтае, арзон ҳам мешавад. Марҳамат бародарои мошинхар занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед, нархгузорӣ кунед ва мошина خریداری کنید و دوستان عزیز در همین جا امروز اعلان های ما به انجام میرسد. رحمت که ما رو دستگیری کردین تا آخر نوار تماشا کردین. دوستان عزیز ما دو سه روز پس اعلان های نو به نوع ماشین های فروشی داریم. تا نوع آینده خودتان احتیاط کنید. خداوند نگهبان هر یکی ما و شما باشد. خیر.